Созен духтаракон азен саломатиё хубай нигоҳ кунед чӣ хеле комбахтои фасон омадай аҷоибот и чӣ холкати мепӯшана чӣ холкати мепӯшанд духтарако паплина мегирен чӣ хол мекунед хушрувай чанд расветка омадай 550 сомон бори Дубай бори новинка ҳозир ман дигар цветошам нишон метам марамат илтимос хоҳаракои азиз сурат напурсед ина наворда ман нишон додистам кассе да доставка дар корай скриншот кунен партоен даррав доставка мекунанд барои ино 120 барошон 120 марамат ина касседа дар корай метавонен дархост кунен даррав бурдаш мода доставщик супора доставщики моза накай духтарако марамат ира бинен охи цветоши қа хушрува иша ишда фасон шифон помбахта ина барои арусако бисёр мепурсанд марамат шифон помбахтои оригинали Дубай бо нархои дастрас вай қа цветош хушру духтароира бинен қа цветои фасон омадагиай аҷоибот мана кадомеш дар корай ина барои арусако барои духтарако чӣ қазебанда мешава ина цвечам хушру марамат ина касседа дар корай 550 сомон як либосуш нависен даррав доставкатон кунем ина иша ишта фасон ҳамаш бори нав духтарако ина королевский бархат нигиндоруш омадай ира бинен хушручае астанд ки марамат иҷада чанд расветка ёзимаш мода нишон метем як либосу 600 сомонай ина касседа дар корай скриншот кунен даррав доставщик шумода бурда мерасона диден цветоша бинен илтимос вай сурат напурсед ина айрӯи навор скриншот кунед диден цветош чиха хушрувай ҳамаи ҳамино королевский бархатай гулдор ина сангчадор сангоша озима айпеш нишонтон битем ба ҳазур тамошо кунен ина барои арусако бисёр мепурсанд марамат ина омадагиай борои новинка арусона метонен харидорӣ кунен ягон ҷо рафтан дахтон духтарако да занҳо да метавонед анаминора гирен духтаро вариантҳои беҳтаринай иҷада ини гилшам аста ина дига гилшам ҳаста ёзи бо дига гилшам нишон метем духтаро аз инам расветка ҳаст ай ҳамаш бо расветка ҳаста дигароша накшоен ихе обши нишон метем ина нигоҳ кунед ҳамаи инами диден духтаро ҳамаш инами ваёяй қашқаладнивиш хушру цветоша бинен охи духтаро мана инамино ҳамаш инами 600 сомон королевский бархат сангчадор 600 сомон марамат духтарако успед кунен чӣ цвете дар корайтона даррав доставкатон мекунанд и цветоша бинен охи аҷоибот расветкои фасон ина чӣ расветкае мебинен аминҷа ҳастай диден иша ишта фасона иша ишта